ҳаминҷо омадем хеле камтар одамгарӣ кардан дар кор ин 5000 ин баланди бада ёхи. Ман як дубор муроҷиат кардам, маро писандам накардам. Мешава иша мисол айрӯи инсоф ҳам нест, яке ёх чунки инсоф надорам ба як. ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, имрӯз рӯзи ҷумъа аст ва мо аз проспект Мира омадем, ҳамчунин ба консулгарӣ ҳам рафта будем то ин ки бо мардуми муҳоҷир, бо муҳоҷири тоҷик дар он ҷо вобихӯрем ва аз онҳо бипурсем ки хабари баланд шудани нархи патентро дар соли 2019 чӣ гуна қабул кардаанд ва аз якчанд кас ҳам яъне якчанд суханҳо ба навор гирифтем, дарду алами онҳоро гӯш кардем ва ҳоло пешкаши шумо ҳам мекунем. Пас аз проспект Мира мо ба консулгарӣ рафтем. Барои чӣ рафтам? Барои он ки як-ду бародари тоҷик навор карданд аз консулгарӣ ва ба ман партофтанд ки дар он ҷо гӯё ки муҳоҷирони тоҷик ҳама дар навбат истодагӣ ҳастанд ва ман барои он ки дар навори пештараам гуфта будам ки дар ин ҷо навбат мисли солҳои пеш нест, яъне ки мерафти саҳар навбатро менависонданд ки 71 одам ёки 83 одам. Ман гуфтам ки мисли солҳои пештара нест, навбат нест, ба ҳазур омада рафтан гиред. Субҳи барвақт соатҳои 4-5 хеста мебиёед, ин корро такрор накунед дигар, чунки мисли солҳои пеш нест дигар. Аллакай мана соат 2 аст, ҳеҷ кас нест, ҳама корҳояшон буд шудагӣ, ҳама гаштагӣ рафтагӣ, ба ҳазур соатҳои 10-11 ёки баъд пас аз обед омада корҳои худро ҳал карда рафтан гиред. Ва барои тасдиқ кардани ҳамин гапи худам имрӯз бо рафтам, то ин ки ба чашмони худам бубинам ки дар ҳақиқат дар он ҷо чӣ гап ҳаст ва навор ҳам гирифтем ки ҳоло шуморо наворашро нишон медиҳем. дӯстони азиз, ман бори дигар ба ҳамин консулгари Тоҷикистон омадам ки ба чашми худам бинам ки оё дар ҳақиқат дар ҳамин ҷо навбат зиёд аст ё ин ки кам аст. Мана бубинед худатон, ҳамагӣ 4-5 нафар ҳаст, одамо омода рафта истоданд, корҳояшон буд шуда истодааст ва ба ман гуфтанд ки агар ту он қадар ростгӯ бошӣ, он тарафи роҳро ҳам бояд ба навор мегирсӣ. Мана он тарафи роҳро бубинед. дар он тарафи роҳ ҳам якчанд нафароне ҳастанд ки омадаанд то корҳои худро буд кунанд ва маълум аст ки вақте ҳуҷҷатро супоридӣ 1 соат 1.5 соат мунтазир мешавед то ки тайёр шавад он ҳуҷҷати шумо. Ва чизи дигар ин ки ҳоло ман дар рӯзи ҷумъа омадам, ҳолон ки бисёри нафарҳо дар рӯзи ҷумъа пас аз намоз ба ин ҷо муроҷиат мекунанд. Ва як чизи дигар дониста бошед ки моҳи декабр аст, дар моҳи декабр бисёр нафарон муҳоҷирон ба хонаҳояшон бармегарданд. Аз ҳамин сабаб бисёршон барои гирифтани вазнаши народино мебиёянд. Чхеле ки наворо дидед дӯстони азиз, соат 3 аст. Чхеле ки ман гуфтам пас аз намози ҷумъа мо рафтем, дар соати 3 ҳеҷ кас набуд ва он видеое ки ба ман равон карданд, ман дидам ки як 10 нафар дар дохили бинои консулгарӣ буданд. Он маънои талпаро надорад. Ман талпа дар назар доштам онеро ки 80-70 нафар мардум солҳои пеш ҷамъ мешуданд. Ками пешш так ҷоя миро. Пеш наметавонам. Мола хоб. Хезонаш да чара. ман дар навори гузаштаам эҳтиромона хоҳиш кардам ки саҳари барвақт ҳама каса ҳамон ҷо наоед. Масалан, нафароне ки аз раҳҳои дур ҳастанд мешавад ки барвақттар биёянд то ин ки корҳои худро тез буд карда раванд ва онҳое ки дар Москва зиндагӣ мекунанд ба ҳазур равед. Масалан, соати 3 ман имрӯз рафтам, ҳеҷ кас набуд. ҳамин ҳолат омада ба ҳазур бенавбат кори худро буд карда гашта рафтан мегиред. Сабаби рафта дуюмбора аз онҷо навор карда ба шумо нишон додан дар он аст ки дӯстони азиз, мо чунин тарбия ёфтагӣ ҳастем ки ҳар сухане ки мегӯем ва ба ин сухани худамон ҷавоб мегӯем ва пеш аз сухан гуфтанамон мо як чизро аввал хуб тафтиш мекунем, ин тарафашро мебинем, ин тарафашро мебинем. Агар ба мо маъқул нашавад, мо донем ки аз ин чизе ки мо пешниҳоди мардум карда истодаем, мардум зарар мебинад, мо онро ҳатман рад мекунем ва ба навор гирифтаву пешкаши шумо намекунем. Мисол меорам, чандин камазистҳое ки бо камазҳояшон Тоҷикистон бор мебаранд ба мо муроҷиат карданд ки ба шумо як миқдори муайян пул медиҳем, моро ба мардум тавсия кун. Вақте мо дидем
дуруст набуд амон ҳуҷҷатгузориҳояшон мо онҳоро негуфтем. Масалан чандин авиакассаҳо барои фурӯши чиптаҳо ба мо пешниҳод карданд, онҳоро ҳам мо рад кардем. Ҳатто таксиҳое ки ба сарҳад мебаранд мебиёранд, онҳоро ҳам мо бисёрашон рад мекунем, чунки ягона таксие ки ман реклама мекунам, яъне ки ба шумо тавсия медиҳам, ҳамин таксиҳои Акаи Муҳиддин аст ки беҳтарин аст, дар ҳақиқат беҳтарин аст, чунки муомилаи зебо мекунанд, мардумро хуб бурда ва хуб мебиёранд. Ва ҳатто ҳоло ҳам ба боварӣ комил ба шумо мегӯям ки агар сарҳад рафтанӣ бошед, ман ҳамин рақамҳое ки мебинед, рақамҳои таксии Акаи Муҳиддин аст, ба боварӣ калон ба шумо мегӯям ки занг занед, худо хоҳад шуморо хуб бурда хуб меоранд. Дӯстони азиз, гапро дар рӯзи баъд намекунем, биёед наворе ки мо дар проспект Мира гузарондем, яъне ки суҳбат бо муҳоҷирон онро тамошо мекунем ва хабардор мешавем аз дарду аз алами муҳоҷирони тоҷик. мо имрӯз тасмим гирифтем ки ба яке аз хиёбонҳои шаҳри Москав баромада бо муҳоҷирон ҳамсӯҳбат шавем ва фикри онҳоро бифаҳмем ки онҳо дар бораи баланд шудани нархи патент ки аз 1 январи соли 2019 5000 дар Москав мешавад чӣ гуфтаниҳо доранд. биёед бо якчанд нафар аз онҳо ҳамсӯҳбат мешавем. вале албатта ин хеле бад шуда истодааст рӯз аз рӯз ки барои муҳоҷирон мушкил шуда истодааст. ҳар бори патент рӯз ба рӯз ман бо навҳои аймачил омадем гуфтанд ки қимат шуд, қимат мешавад ба дастори нав, лекин фикр намекунанд ки оё омон шаҳрванд коре ки мисол кор мекунад, масалан 30,000 маош мегирад, вай бояд квартплата тиҳад, патент ҳар моҳ, регистратсия дар доми ҳар 3 моҳ продление дар асоси патент, раҳпули, хӯрок пули, охир вай бечора мусофири омадагӣ акҷо пул меовард. вазмин барои муҳоҷират вазмин чиз 500 рубли дигар хар чори аз он вазминтар бо яки бо вазминтар шед хас ҳам бечоро ки ӯзуфои камон 30,000 да кор мекунад патент мақсад чӣ намешада аммо одамо дар вобаста ба ҳар як шаҳрванд вақтчайда мисол вақте ки ман шинавидам ҳамин хабарора мисол сар вайрон мешавад, мисол нерви мешавад, мисол одами мардуми камбағал ҳам омадагӣ кор мекунад ва инҷо азоб мекашад, барои ӯзи 4,500 буд, ӯзи гуфтаси 5,000 мешавад. иша мисол айрӯи инсоф ҳам нест, яке ё чунки инсоф надорам ба як масалан баландшавии нархи патент барои мо муҳоҷиро қин айда рости гап бод патентам қимат шуд бо яворӣ қинтар мешуда мода мисол ҷои хоб патент регистратсия ҳама ё чизо қин мешавад. айвор рафта ватан мисол агам кор кунем вай хубтара ба мо дар инҷа кор кардам. ҳай ҳамун 4,500-аш агар аз ҳисоб гирем ага баланд буд ҳамун 4,500-аш. мардум ҳамун 4,500 спорда наметонест. инҷа хай баъзео кор мекунанд, баъзео намекунанд. охи давлати бегона охи аввалаш ҳамун 4,500 вообще қимата. ино 5,000 сум шояд ин чӣ хел мешад. хаб баъзе одамо кор мекунанд, хай месупоранд, баъзео кор намекунанд, аз куҷо месупоранд? ин хонапули додан дар кор, короче раҳгиро чӣ бо инҷа хӯрдан аст, охи бо ха регистратсия аст, продление аст, дигару дигар чизо чӣ охи вообще аз қонун ба тоғри намеояд. камтар қонуни одамгарӣ ба тоғри намеояд, камтар нигоҳ кардан дар кор охи сатҳи зиндагӣ чӣ хел охи ҳамин одам худ аз худ хеса ҳамин давлат намеояд охи ха меояд ки ха як зиндагӣ кунем, як зиндагие пеш барем охи ҳақ нест охи ҳамин ҷо омадем охи хай камтар одамгарӣ кардан дар кор охи ин 5,000 ин баланди бада охи ба фикри ман ҳам хеле охи ман аз худам хулоса кардаистам ин бекора. خیلی مشکلات برام بود. خیلی قیمت 5,000 میگن اوزی پیشواد بعد از سال نو. سال گذشته برام اول 4,200 بود اوزی 4,500 کرده گیرم. خیلی مشکل است. رجیستر کردن قیمت است. چون خوب مشکل. کارتیرا. اگر کوی ناز باشد البته میریم چون کوی ناز باشد. برای اونجا نیت از یک طرف اونجا ارزانتر، لیکن برای اونجا رفتن میگن که پتنت رو قبول نمیکنن، باید از سر رجیستراسی کردن که پتنت رو باید پری رجیستراسی کردن که این باز هم وقت مبلغ طلب میکنن. این برای ما معمای وزنین است. اونجا رفته بود اگر 1000 کار یابیم هم که در област‌ها خانه نمیگردونن ما رو، رفته باز پول صرف کرده با وقت گرفته با اونجا
اثر رجیسترات کردن مثل قرقیزا برای اینکه مورا این پاتنت بردارن خیلی خوب میشه. نه که در جایی که پاتن ارزونه کارش ارزونه اونجا کار کردن نکن ماسکو خوبه ده مثال پاتنش هم وزین باشه با اندک ممکنه ده کار تیز یافتن مثال کاری مثال اگر اسپسیالیست باشه کاری خوب یافتن ممکنه اگر برای اسپسیالیست نباشه قینه اوبلاستو رویم که اونجا رویم میشه و اونجا شرایطی کاری یافتن اونقدر آسان نیست کار یافتن مشکل داره اونجا به نظر با دیگر اوبلاستو همین اوبلاست مسکو که شهر مسکو خوبتر کار یافتن آسانه کار راستی شهروندی گیریم خوبتر برای که مقصد به یک سالی صبح کنه 50,000 سپولی چند کم میشه 70,000 80,000 تو که یک پتنگ میشه مثال چی مثلا اگر روش باشه که مقصد آسانتر همین چیز مثال شهروندی را گرفتن البته این آسانتر نسبت پتنگ سپولی دان گرفتن خیلی شده میشه اگر راهی ارزانتر شده اگه гражданство کردن خوبه یا اگه гражданство یا که تامورجین سایوز شن وای بهتر میشه با آسانتر خیلی آسان برای خلق ماجر خیلی آسان میشه اگر که همیش یک راه آسان میبود شهروندی گرفتن ما خیلی کوشش میکردیم که برای همین افقاتین خلاف خوردن یا که اروپایی یا که یکون دیگر نمودنشو گرفتن و حرکت میکردیم لیکن ما که میریم حادثه میز مثال ما رو هم قبول کرده بیا ما رجیسترات میکنیم با تو مثال اروپایی یا که چی میتیم تو آسان میکنیم کارو کردن اساسا همه جو شناخت کرده ما یک دو بار مراجعت کردم ما رو پسندم نکردم аз маълум ки шумо дар 2019 амин хел 5000 патент ноилоҷ агар ки патент насупорам регистратсия кредит намекунам як баъд чӣ мекардам акча фишки гражданствогирӣ ҳам бугӯи агар гражданство ҳози европа қимат шудаган меган ҳози ба европа ҳози чӣ кардаган фоиз мегирам кор куням мисли ҳамин патент фоиз мегирам европа карданам қина ҳози европа ҳам кини фоиз пули чӣ хел мешавад ҳамин патент инам уже акун чихел гам оянда бояд уже 99% мардум бояд РВП ё гражданство ҳаракат кардан акор ха ягон 4 моҳ 5 моҳ камтар мисол душвор бошад бо оянда ба ҳамин чизоро гита РВП баъдаш мисол ви наҷитилсвакин ҷо любой ҷо Россия бояд одам кор кара метавонад ҳам хел кунем беҳтар аст чем ҳам пул да ҳамҷа сумоё додан ҳам бед ки ҳамун 1 сол 2 сол ҳамун суми патент ба медодаги ҳамин документҳоро кунем беҳтар ба фикри ман خب دوستان عزیز چطوری که دیدید ما با مهاجران صحبت گذروندیم و بسیاری از آنها خیلی ناراضی هستند خیلی غمگین هستند که در سال آینده پتنت باز هم قیمت‌تر می شود آنها حتی گفتند که در مسکو وقتی که پتنت 4200 روبل بود و 4500 روبل شد ما همینش رو هم یعنی که سرشته کردن نمیتوانستیم که یک مبلغی رو جمع کرده به زن و فرزند با پدر و مادر خود روان بکنیم و باز بالای همه این نرخ پتنت از ماه آینده یعنی که از سال آینده می شود 5000 روبل و همچنین در دیگر شهر و اوبلاست ها هم قیمت می شود این نه درد مهاجران مسکو است یعنی که درد مهاجران همه شهر و ولایت های روسیه است که در چنین تشویشی افتاده هستند ولی به هر حال ما امید می‌بندیم که اقلا همین رجیستراسیا 3 ماهانه و 6 ماه شود یا اینکه نمیدونم اگه سبوکی ها اقلا پیشنهاد مهاجران ما بکنن که تو مهاجران ما بتوانند کمی هم پول خود رو ذخیره کرده با زن و فرزند و پدر و مادر خود یعنی که با تاجیکستان کمی پول زیادتر بفرستند و دوستان عزیز هر خبری که میشود چه خبری خوش باشد چه خبری بد باشد من باید با شما برسونم تا اینکه شما آگاه باشید برای در آینده از همه خبرهایی که در مسئله مهاجرت شده میگذرد آگاهی داشتنی اگر شما خواهید حتما در شبکه ما ابونه شوید من کوشش میکنم که همه خبرها رو اولین شده سری وقت با شما برسونم و اگر یگان توصیه های هم که اگر بیابم با شما پیشنهاد میکنم که من همین کارها رو بکنید تا اینکه با شما مشکلی ها در آینده ایجاد نشود. خیر دوستان عزیز به همه شما برای کار میخواهم خداوند همه شما رو نگهبان باشد.